марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо ғолибияти дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб ба анҷом расид. Бозии охирини ин даста дар сафар бо дастаи моҳири ноҳияи Ёвон баргузор шуд ки шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов се имтиёзи дигарро ба нафъи дастаи худ касб карданд. Дастаи моҳир бошад дар се дидори охирини худ ба шикаст рӯбарӯ мегардад. Дар вохӯри имрӯза дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб тими моҳирро дар майдонаш бо ҳисоби калон шикаст дод. Дар дақиқаи 18 Каримов сафар аз зарбаи ҷаримавӣ бо голи задаи худ ба дарвозаи моҳир ҳисобро кушод. Баъд аз 9 дақиқаи дигар ҳимоятгари дастаи Равшан Ҳасан Рустамов голи дуюми дастаашро аз зарбаи ҷаримавӣ ба нишон расонид. Дар дақиқаи 64 пайти дуюм ҳамлавари дастаи моҳир Ҳалимов Баҳровар голи зебо ва муҷаллоро дохили тури дарвозаи Равшан намуд. дар дақиқаи 75 Бадалов Умедҷон ҳисоби бозиро 1-3 намуд. Абдулхайров Зокир ва Манучер Хидиров исмҳои худро дар феҳристи нафарони голзада сабт намуданд. бозингари рақами 7 дастаи моҳир Шаҳбоз Сафаров дар дақиқаҳои охирӣ илова намуда натиҷаро 2-5 намуд. бояд гӯем ки баъд аз он бозиҳое ки мо бо Истиқлол гузарондем, бачаҳои мо дар ҳамин бозӣ камакак ба худ омада, ҳарчанде ки мо бо ҳисоби 5-2 бой додем, мо аз бозигаромон бо 100% ризоем, чунки дар ҳам вақти муайян моментое ки шуд истифода бурда натонистанд. бозии имрӯз чӣ хеле ки ба магон маълум буд, дидем бозӣ хеле бозии хуб буд, даври охирон буд. мо ҳама кӯшиши ғайрати худро дар ин бозӣ сарф кардем ки чунки охирон бозӣ буд, барои мо танҳо ғалаба лозим буд ва ҳар як задача ва ҳар як чизое ки дар назди бачаҳо мондем, ҳамагона ҳама каса кор карданд, як натиҷаи хуби шудан. дар ҷадвал ҷои якум қарор дорем. дар даври аввал бозии охирон кардем ва 30 хол дорем, дар ҷои аввал мебошем. баъди бо кӯшиш мекунем ки дар даври дуюм боз ягон хол аз даст надиҳем, чунки ҳар холи мо, ҳар як чизи мо дар пеш ба мо лозим аст. чунон ки аввал гуфта будем, тим дар назди худа як задачаи худро ки бояд имсол мо ба Лигаи Олӣ бароем, фақат ғалаба тамом. дар даври 11 чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум ба ҷуз аз Равшани Кӯлоб, дигар дастаҳои пешсаф аз ҷумла Эсхата ва Паншер имтиёзи пурра ба даст оварда натавонистанд, зеро Эсхата бо Ҳулбуг ва Паншер бо ваҳдат бозиҳои худро мусовӣ анҷом намуданд. бозии дастаҳои футболи Моҳир ва Равшан рақобати серголтарини даври мазкур маҳсуб шуд. ҳамин тавр баъд аз анҷоми даври аввали Лигаи Якум, дастаҳои футболи Равшан, Эсхата, Исфара, Паншер, Ҳулбуг ва Ҳосилот шашгонаи аввали ҷадвалро ишғол карданд. тими футболи Моҳир низ баъд аз бохти сеюми пайдарҳами худ ба зинаи 8-уми ҷадвал фаромад. дастаҳои футболи Шоҳмансур Барқчӣ бошад барои боқӣ мондан дар Лигаи Якум талош доранд.